Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар 84 микрорайон қарор дорем. Аз ин тараф мости автовокзал мешавад. Дар ин ҷо бошад мости 103, бозори Бари Ҷавон ва бинои имрӯзаи мо дӯстони азиз мана ҳамон бино мебошад. Раҳаш аз ин тараф. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем аз пушти бозори 84 микрорайон ва амволи тиҷоратии имрӯзаамон дар мана ҳамин бино ҷойгир аст. Помешенияи фурӯшӣ мана ҳамон мебошад. худи мағозаи фурӯшӣ, яъне аниқтараш гӯем помешенияи фурӯшӣ дар якум ошона мебошад, 84 метри квадратӣ. Мана ҳамин аз дӯстони азиз. ва чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз, аллакай дигарро кора шурӯъ кардагианд. Ворид мешавем. чӣ хеле ки мебинед ҳамсояҳо аллакай кор карда истодаанд ва мағозаи мо мана ҳамон ҷода мебошад. Даршам часпонда метиҳам. мана ҳамин помешенияи фурӯшӣ мебошад, резои калон дорад. Ҳамаи мана ҳамин 84 метри квадратӣ дар якум ошона ҷойгир аст. дар бинои новостройка худи бино техпаспорт дорад, аллакай қариб зиёда аз 2 сол шуд супоридаги андома ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст. Ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш ҳаст, аз ҷумла мактаб, бозор, ҳамаш дар наздикии ҳамин бино ҳаст дӯстони азиз. Минтақаи хуб мебошад. ин помешенияро шумо метавонед харидорӣ карда ба мағоза, ягон намуд стоматология, оптика ё ин ки дигар намуд тиҷорат табдил тиҳед дӯстони азиз. хулас харидорӣ карда тиҷорати худро, кори худро оғоз карда метавонед дӯстони азиз. ва нархи 1 метри квадратӣ дар ин помешения $900 мебошад. дар умум $75600 мешавад. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи помешения барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва чӣ хеле ки мебинед хубии ин помешения дар он мебошад ки дар якум ошона ҷойгир аст ва трезои калон дорад. қарор аст дар 84 микрорайон. метавонед пад офис кунед ё ин ки мағозаи хӯрокворӣ кунед ё ин ки дигар намуд тиҷорат. марҳамат дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.